сейчас договорились с китайской стороной. Читаврики радио Озоди менависат дар ноҳия айни шимоли кишвар ширкати муштараки тоҷики чинӣ Talkogold барои истихроҷ намудани кони тилло тайёрӣ мебинад. Танҳо захираҳои таҳқиқшудаи кони тилло зиёда аз 50 тоннаро ташкил медиҳад. Инчунин дар инҷо нақша доранд сурма низ истихроҷ намоянд. Коркард намудани флузҳо ба слиткаҳои тоза карда шуда низ дар комбинати металлургики сохтмони он дар соли 2020 ба нақша гирифта шудааст гузаронида мешавад. Ёдрас мекунем, ки то ба имрӯз 80% тамоми тиллоҳои истихроҷ шуда дар Тоҷикистон бо иштироки ширкатҳои чинӣ истихроҷ карда мешавад. Инчунин мушоҳидон якчанд маротиба қайд намуданд, ки ҳукумати Тоҷикистон конҳо ва заминҳои худро ба чиниҳо бар ивази қарздиҳӣ ва маблағгузорӣ месупоранд. Масалан, барои сохтмони маркази гармдиҳии барқии Душанбе 2, ҳукумати Тоҷикистон кони тилло барории кумарги болоро бо захираҳои калони минералии кишвар ба чиниҳо супорид.